Аз студияи марказии Радиои Озодӣ ман, Шаҳлои Гулхоҷа, шуморо бо тозатарин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунам. Имрӯз 23 октябр аст. Дуруд ва ҳамроҳ мебинем, ки дар дунё чӣ мегузарад. Муҳокимаи парвандаи қатли сайёҳон дар Душанбе оғоз шуд. Хабарнигорон ва пайвандон пушти дар монданд. Шуморе аз гумонбарон ба хотири хабар надодан ба мақомот дар курсии айбдорианд. Ҷиҳод мо чӣ кора? Мо ҷиҳод намекунем. И давлату нун ошу хӯрдасем, ай боду ҳаво ин нафас кашидасем, ай оби истифода бурдасем. Мо ҷиҳод намекунем. Не ки нарафтиян, ягон ҷо хабар надодиян. Ҳамиқа гуноҳ шо. Даст ба китфи ҳамдигар. Таҳқири муҳоҷирон дар шаҳри Тулаи Русия идома дорад. Ҳомиёни ҳуқуқи инсон амалкарди маъмурони пулисро шиканҷаи равонӣ ном мебаранд. Коҳиши интиқоли барқ аз 10 ба 4 соат ва ё равшанӣ кай меояд? Бебарқӣ зиндагии сокинон ва беморонро дар гӯшаву канори Тоҷикистон сахт кардааст. 2 соат дигар рӯз метамон, 7:30 да уже мекушаш. Ман ина касалӣ ба азмин дорум. Ира шаб ровардан дар кура, то рӯза берун. Ман ина кашолакҳа бағзола мебарам, мегардонам, меорам. Бо гузашти наздики 3 моҳ аз ҳамла ба ҷаҳонгардони хориҷӣ дар Тоҷикистон, Додгоҳи Олӣ ба баррасии парвандаи муттаҳамони ин куштор пардохт. Аксарияти онҳое, ки дар курсии айбдорӣ нишастаанд, барои пинҳон доштани ҷинояти мазкур посух мегӯянд. Айбномае, ки бархе аз наздикони муттаҳамон онро одилона намедонанд. Ба гуфтаи ҳамкорони мо, муҳокимаи ин парвандаи пурсарусадоро дар баробари пайвандон хабарнигорони хориҷӣ низ пайгирӣ доранд, ҳарчанд ҳеҷ яке аз онҳоро ба ҷараёни мурофиа роҳ надоданд. Гузориши Муллораҷаб ва Барод Юсуфиро тамошо мекунем. Имрӯз, 23 октябр, мурофиаи судии муттаҳамон дар қатли чаҳор ҷаҳонгарди хориҷӣ дар ноҳияи Данғара шурӯъ шуд. Мурофиа дар толори боздоштгоҳи муваққатӣ ё СИЗОи рақами 1 шаҳри Душанбе аз тарафи додрасҳои Додгоҳи Олии Тоҷикистон баргузор шуда истодааст. Аз субҳи барвақт наздикони боздоштшудаҳо дар назди дари боздоштгоҳи муваққатӣ ҷамъ омаданд ва мунтазири оғози мурофиа буданд. Аммо додраси Додгоҳи Олии Тоҷикистон ба мурофиа танҳо вакилони дифоъро роҳ дод ва ба вуруди хабарнигорон иҷоза надод, ҳарчанд қаблан гуфта мешуд, ки парванда муҳри махфӣ надорад ва бо эҳтимоли зиёд мурофиа кушода баргузор мешавад. Дар ҳамин ҳол бархе аз наздикони боздоштшудаҳо ба бегуноҳии хешовандони худ исрор доранд. Ҳамин хел гап рафт моде, ки как будто гуфта боша ҳамун бача, ки ҳамун бачаҳои одамкуш биёян, ҷиҳод кунем, ё гуфта бошанд, ки бачаи ма бо се чор бача ки дига, ки ҳамин давлати тинҷ, ҳамин хел ҳамин Эмомалӣ одами тинҷ, одами хуб, ҳама ҷоро тинҷӣ ободӣ куда. Ҷиҳод мо чӣ дар кора? Мо ҷиҳод намекунем. И давлату нун ошу хӯрдасем, ай боду ҳаво ин нафас кашидасем, ай оби истифода бурдасем. Мо ҷиҳод намекунем. Не ки нарафтиян, ягон ҷо хабар надодиян. Ҳамиқа гуноҳ шо. Барои ин гуноҳ ман намедонам, чӣ ҷазо мегирад бачаи ман. Фаҳмидем, ки мегӯянд, ки нами фаҳмидаҳӣ нагуфта, нами фаҳмидаҳӣ нагуфта, барои мо оварда маҳкамаш кардем. Ӯ на телефон дошт, на занг мезад, на ҷиҳод кард, на ҳеҷ. Як одами ҷиҳод нест ӯ. Ҳодисаи қатли чаҳор ҷаҳонгарди хориҷӣ дар ноҳияи Данғара 29 июл рух дод. Додситонии кулли Тоҷикистон тафтиши қазияи мазкурро дар охири моҳи сентябр ба анҷом расонд ва дар моҳи октябр онро ба Додгоҳи Олии Тоҷикистон ирсол намуд. Феълан маълум нест, ки баррасии ин қазия чӣ қадар давом мекунад, вале дар курсии айбдорӣ 17 нафар нишастанд ва мунтазири ҳукми додгоҳ мебошанд. Муллораҷаб Юсуфӣ, Барот Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Ду нафар аз сайёҳоне, ки дар натиҷаи ин ҳамла кушта шуданд, шаҳрвандони Амрико буданд, ки аз корашон даст кашида ва ба сайёҳати даҳо кишвари ҷаҳон шурӯъ карданд. Ин ду сайёҳи хушҳол намедонистанд, ки риштаи умрашон дар Тоҷикистон канда мешавад. Бори дигар гузоришеро, ки ҳамкорони мо дар ин бора таҳия карда буданд, ҳамроҳ мебинем. Як рӯз пеш аз ҳамлаи маргборе, ки масъулияти онро даҳшатафканҳои ҷиҳодӣ бар дӯш гирифтанд, гурӯҳи сайёҳони хориҷӣ дар як боғи деҳаи Меҳрободи ноҳияи Восеи Тоҷикистон хайма зад. То он замон ҷуфти амрикоӣ Лоран Геогеган ва Ҷей Остин ҳазорҳо километр роҳҳои Африқову Аврупоро тай карда буданд. Салом, мо ҳафт дучархасавор дар Тоҷикистон сайёҳат дорем. Мо дар роҳ шинос шудем. Гурӯҳи мо аз ду амрикоӣ, ду шаҳрванди Швейтсария, ду нафар аз Ҳолланд ва як фаронсавӣ иборат аст. Вақтамон хеле хуш мегузарад ва Тоҷикистон ҳам кишвари хеле зебост. Ҷей Остин каме ба забони русӣ низ ҳарф мезад. ва меҳру муҳаббаташ ба Тоҷикистонро пинҳон намедошт. Ман ва дӯстдухтарам ошиқи Тоҷикистон ҳастем. Мо Тоҷикистонро дӯст медорем. Ин кишвари зебост. Мизбони сайёҳон ба ёд меорад, ки меҳмононаш аз компот ё оби меваи себи биҳӣ ҳаловат бурданд. Вақте ки сайёҳон бо ҳамин шоҳрои Душанбе Кӯлоб мегузаштанд, ана боғи мо дар назди ҳамин шоҳро аст. Диққати ваёро дарахтони калони сояафкан ҷалб кард ва ваё пурсиданд, аз мо иҷозат пурсиданд, ки оё мо метавонем, ки лаҳзае дар ҳамин гармии рӯз, дар ҳамин вақти истироҳатамон, мо албаттаро бо ҷони дил ваёро иҷозат додем. Як гурӯҳ сайёҳон дар боғи мо гузашта, дар саги дарахтони сояафкан шиштанд, истироҳат карданд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Раҷаб Тайиб Эрдоғон, раиси ҷумҳури Туркия, гуфт, ки мақомоти Саудӣ куштори хабарнигор Ҷамол Хошуқҷиро аз қабл барномарезӣ карда буданд. Эрдоғон зимни суханронӣ дар парлумон дар ҳузури ҳизби ҳоким рӯзи 23 октябр ёдрас шуд, ки дар суҳбат бо шоҳи Саудӣ гуфтааст, консули ин кишвар дар Истанбул ғайрикасбӣ буд ва аз масъулиятҳояш озоду ба ватанаш баргардонида шуд. Ӯ афзуд, ки дар Саудӣ 18 нафар дар робита бо ин ҳодиса боздошт гардиданд. Ҷамол Хошуқҷӣ рӯзи 2 октябр пас аз ворид шудан ба консулгарии Арабистони Саудӣ дар Истанбул нопадид гардид. Мақомҳои Туркия дар пай аз шиканҷа, қатл ва тикка-тикка кардани ҷасади ӯ дар дохили консулгарӣ хабар доданд. Вазири умури хориҷаи Арабистони Саудӣ марги рӯзноманигори мунтақиди ҳукумати он кишвар Ҷамол Хошуқҷиро қатл номида, аммо мегӯяд, афроде ки дар ин ҳодиса даст доранд ба валиаҳд наздик набуданд ва ин як амалиёти худсарона будааст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Тирамоҳи имсол дар Тоҷикистон бо шикоятҳо аз оғози лимити барқ дар гӯшаву канорҳои ин кишвар шурӯъ гардид. Ширкати барқи тоҷик маҳдудияти интиқоли барқро ба корҳои таъмириву омодагиҳо ба зимистон рабт медиҳад ва мегӯяд, он ба зудӣ ҳал мешавад. Аммо сокинони минтақаи Кӯлоб ба ин ваъдаҳо бовар надоранд, зеро соатҳои интиқоли барқ ба манзилҳои онҳо якбора кам гаштааст. Гузориши Маҳмудҷон Раҳматзодаро дар ин бора аз Шодмони Ятим мешунавем. Сафар Раҷабови 84-сола тоби торикӣ надорад, аммо аз фурӯзон мондани шамъ то субҳ метарсад. Мабодо шӯълаи шамъ ба палос афтода сабаби нохушие нашавад. Дар деҳаи Нончемаси ноҳияи Восеъ дар як шабу рӯз 4 соат қувваи барқ медиҳанд. Рӯз метавон 7:30 да уже мекушаш. Ман ина касалӣ ба азмин дорум. Ира шаб ровардан дар кура то рӯза берун. Ман ина кашулака бағзола ур мебарам, мегардонам, меорам. Гоҳ вақт наунҷа пешпо мехӯрем, гоҳ вақт ҳеч хӯрем. Ина намиқадар 30 ҳазора 150 сомон да харидам. Сафарова, ки ин ҳезумҳоро аз пули нафақаи шавҳараш барои зимистон харида буд, бо шурӯи лимити барқ ҳезумҳоро барои пухтани хӯрок сарф мекунад. Дар аксар ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб маҳдудияти қувваи барқро аз 10 то 4 соат кам кардаанд. Вазъият хеле хаям. 2 соат дар зимистон аловӣ набошад, як зиндагӣ набошад, ба 2 соат мешавад? Намешавад ба 2 соат. Успеть намекунем об бигирем. Оби мо ба свет успеть намекунем об бигирем. Оби хӯрданӣ успеть намекунем бигирем. Соли гузашта мақомот эълон карданд, ки дигар лимитро барои ҳамешагӣ лағв карданд. Имсол аз моҳи сентябр дар аксар ноҳияҳо маҳдудияти интиқоли барқ ҷорӣ шуд. Бар зами маҳдудият нархи барқ ҳам боло шуд. Агар не ки набуданаш хубае, ки мо зурмон намерасад дига ба қимати свет. Агар вақтш да 20 сум медодем, ҳозир агар итари ягон истифода барем, 50-60 сум да мехезад. Барқи тоҷик гуфтааст, ин лимит муваққатист. Онҳо шабакаҳои барқиро таъмир доранд ва рӯзҳои наздик ба реҷаи қаблӣ бармегарданд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Нирӯҳои вижаи полиси Русия дар шаҳри Тула тафтиши фарогири муҳоҷирони корӣ, мин ҷумла аз Тоҷикистонро шурӯъ карданд. Тафтишҳо 3 рӯз боз дар ин вилоят идома доранд, вале ба фарқ аз рейдҳои пешин, кормандони пулис, ки ҳамагӣ ниқобпӯш ва силоҳ ба дастанд, муҳоҷиронро даст ба китфи якдигар қатор карда, мисли асирон то ба шӯъбаҳои пулис раҳсипор карданд. Бархеҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин рафтори пулиси Туларо ба Олмони фашистӣ шабоҳат дода, навиштанд, ин як нав паст задани шаъну шарафи муҳоҷирон аст. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло омода аст, ки дар ин бора бо мо суҳбат кунад. Абдулло, салом. Нахуст бигӯ, ки чаро рейди муҳоҷирон дар Тула ба ин шакл мегузарад? Магар ба чунин шева қатор кардани муҳоҷирон дар маҳзари ом то куҷо ҷоиз аст? Салом, Шаҳло. Ҳомиёни ҳуқуқе, ки бо мо суҳбат карданд, инро на танҳо таҳқир, балки як нав шиканҷаи равонӣ ва таҳқири оммавии муҳоҷирон мешуморанд, ки мувофиқи қонунҳои Русия ин ҷиноят ҳисоб мешавад ва ҷазоро дар пай дорад. Аммо ҳомиёни ҳуқуқи инсон мегӯянд, ҳеҷ яке аз ҷабрдидагон, яъне муҳоҷирони боздоштшуда, ҳозир нестанд алайҳи амалкарди нозирони ниқобпӯши пулис ва Росгвардия ба идораҳои болоӣ шикоят кунанд. Яке аз ин ҳомиёни ҳуқуқ, Валентина Чупик, аз ҷумла бо Радиои Озодӣ дар бораи ин ҳодиса суҳбат кард. Звонили мне оттуда задержанные, только они не хотят заявление подавать. Аз дохили боздоштгоҳ менависанд, занг мезананд, ки онҳоро ғайриқонунӣ боздошт кардаанд. Вақте мо аз онҳо хоҳиш мекунем, ки мушаххасоти худро ба мо фиристанд, то ки ман расман аз номи онҳо ба мақомоти болоӣ шикоят барам, ҳеҷ яке аз онҳо розӣ намешаванд. Нозирони полис таҳдид карданд, ки агар ба ҷое шикоят баранд, бе гуфтугӯ аз қаламрави Русия ихроҷ мешаванд. Ҳамагӣ метарсанд ва мегӯянд, агар номашон фош шавад, нозирони полис онҳоро аз Русия хориҷ мекунанд. Если ты будешь жалобу подавать, то мы тебя депортируем. Зимнан, ба таъкиди ҳомиёни ҳуқуқ, қатор кардани муҳоҷирон дар Тула ҳодисаи ягона нест ва чанде қабл дар шаҳрҳои Владивосток, Сахалини Русия айни чунин тафтишҳои таҳқиромез рух доданд. Хуб, ба мақомоти шаҳри Тула чӣ мегӯянд? Аслан ин чӣ маърака аст ва чаро тафтиши асноди муҳоҷирон ба ин тундӣ шурӯъ шудааст, Абдулло? Шаҳло, дар раёсати пулиси вилояти Тула мегӯянд, боздошти муҳоҷирон ва тафтиши оммавии ҳуҷҷатҳо як рейди маъмулӣ аст ва мақомоти қудратӣ то куҷо қонунӣ будани будубоши муҳоҷиронро месанҷад. Натиҷаи дурӯзаи рейди кормандони пулис, сарбозони Росгвардия ва мақомоти ФСБ дар Тула ин шудааст, ки 78 муҳоҷири корӣ дар хонаҳои сокинони маҳаллӣ худро расман сабти ном карда, дар асл дар ҳамон нишонӣ зиндагӣ намекарданд. Дар ин рейдҳо на танҳо асноди муҳоҷирон, балки ҳама нафароне, ки қиёфаи ғайриславянӣ доранд, санҷида мешаванд. Як ҳамсӯҳбати мо, ки зодаи ноҳияи Турсунзодаи Тоҷикистон ва айни ҳол дорандаи ҳаққи иқомати Русия аст, мегӯяд, беш аз 3 соат дар қатори муҳоҷирон даст ба китфи якдигар мунтазир шуд, то замоне ки нозирон ҳуҷҷати ӯро санҷида раҳо карданд. Сипос, Абдулло. Воқеан, худи муҳоҷирон дар суҳбат бо Радиои Озодӣ ба мо иқрор мешаванд, ки ин гуна боздоштҳои мақомоти интизомӣ ва намоиш додани онҳо дар телевизионҳои маҳаллӣ барояшон таҳқиркунанда аст, аммо ба хотири ҳифзи ҷои кор ва манбаи даромад маҷбуранд ин ҳамаро тоқат кунанд. Ҳақиқате, ки талх, вале дардовар аст. Ва солҳои ахир дар кишварҳои пасошӯравӣ мавриди носталҷӣ ё пазмонӣ ба низоми панҷаи оҳанини даврони сталинӣ бештар шудааст, ки як аломаташ ифтитоҳи муҷассамаҳои Сталину ташкили осорхонаҳои ӯст. Як гузорише дорем дар ҳамин бора. Ин мард мегӯяд, Иосиф Сталин дар хобаш бо ӯ гап мезанад. Შენ ნამდვილი Ӯ ба ман мегӯяд, ки ман сталинист ҳастам. Маро писараш мехонад. Мардум орзуҳояшонро дар хобашон мебинанд, ман низ. Сталин дар Гурҷистон таваллуд ёфтааст ва бо номи Иосиф Ҷугашвили. Григол Ониани мехоҳад хотираи ин диктатори шӯравиро зинда нигаҳ дорад. Дар ин маҳаллаи шаҳри Тифлис муҷассамаи бузурге барои ӯ бунёд кардааст. Თვითონ აი უკან განლაგებული იქნება. Мехоҳам маҷмӯаи ёдгорӣ барои Сталин дар ин ҷо бисозам. Пушти ин ҷо дафтарҳои корӣ барои муҳаққиқони хориҷӣ мешаванд. Айни замон маҳалли зиёрати сталинистҳо хоҳад буд. Ამ სტალინელებისათვის რა. Дар аҳди Сталин миллионҳо нафар кушта шуданд. Бадарғаву зиндонҳои ГУЛАГ дар замони ӯ буд. Саркӯбиҳои сиёсӣ ва бадномсозӣ авҷ гирифт. Ташкили Бинандаи азиз, тафсилоти бештари мавзӯи рӯз ва дигар хабаргузоришҳои Радиои Озодиро, ки дар барнома ҷо нашуданд, дар вебсайти Радиои Озодӣ бубинед. Ташаккур барои ҳамроҳӣ ва худонигаҳдори ҳар яки шумо.